дилбаре гамназарова имрӯз шод аст. зеро барои дидорбинии ӯву фарзандонаш дар арафаи иди саиди фитр одамони зиёде омаданд. ягон барам хеле хурсанд шудагӣ набудам. бачаҳои ман бор мекунад аҳад хурсанд шуда анҷом додан. одамое ки ҳастанд савдогарони бозор ҳатто ваҳҳо дидан ҷеғ задан, ҳатто ваҳҳо анҷомҳои нав бароварда доданд ки ид бапӯшанд. хеле хурсанд шуданд. хонаҳошона пурнуру пурфайз гардонанд. одамое ки мана ёрдам доданд, аҳлан асосан шумо ба ки омадед ба ҳамин ёрдами шумо ма ҳамин ёрдам қабул кардам гирифтам. мо 3 рӯз қабл аз ҳаёту зиндагии ин зани танҳо дар гузориши худ нақл карда будем то каме бошад ҳам барои беҳтар шудани зиндагии ин оила мусоидат карда бошем. дилбаре гамназарова ба он шахсоне ки занг заданду ба хонаашон ташриф оварда кӯмак намуданд миннатдорӣ баён намуд. хеле одамҳо кӯмак карданд. тоатри мусофирони худомон, тоҷикои худомон аз тарафи шаҳри Россия, Федератсия Россия ваҳо то ҳол занг мезананд. апаҷон чизе ки ёрдам бошад, чизе ки дар кор бошад, ҳаст одамое ки телефон карданд, занг заданд ки агар вай бошад хонаи мо биёед зиндагонӣ кунед, мо бо як хонаи дигарам дорем, марҳамат кунед, чанд қайхоед ҳамиқа зиндагонӣ кунед. майлаш гуфтам ҳамашонро хеле аҳад зиёд хурсанд шудам ки ҳама хел ма миллати хидматқати мефахрам ки будастам хел одамое ки дилошон раҳмдил. онҳое ки барои дидорбиниашон омаданд ҳамроҳи худ шириниву маҳсулоти хӯрока, орду биринҷ, равған барои фарзандонаш либос ва фитри рӯзаашонро доданд. ин кори хайр дар рӯзи иди рамазон барои ин оила кӯмаки воқеӣ буд. ба гуфти қаҳрамони мо аввалин шахсе ки занг зад ва суроғаи хонаашро гирифтааст зане буд ки соати 22 шаб ба хонаи онҳо омадааст. ки шаб ними шаб ман худам коргари давлатам гуфт кор мекунам, шавҳарамам кор мекунад, шавҳарамам аз кор мебиёяд, мо ба шумо ёрдам мерасонем. ба онҳоям хеле миннатдорӣ мекунам. худованди пок парвардигори каримилоинам дар паноҳаш нигаҳ дорад. ба ман гуфт биринҷ, орд, рӯйған барои духтараму писарам анҷом овардан, шириниҳо овардан. бачаҳом хестан даро аввал шириниҳошро дастмаскара гирифтада хӯрдан. хеле хурсандам. фарзандонам шишта дуо када хӯрдан. хурсандии ин зан ва кӯдаконаш ҳадду канор надошт. он ашке ки аз чашмонаш ҷорӣ мешуд ашки шодӣ буд. ҳатто шаҳрвандоне ки дар муҳоҷиратанд занг зада аз аҳволи ӯ пурсон шуданд. дар масъалае ки ин зан фарзандонашро ба хонаи етимон ба хотири илму дониш гирифтан доданӣ буд сухан намуда ӯро аз ин фикраш баргардониданд, зеро ояндаи дурахшони онҳо аз чашмонашон аён аст. мо аҳад имконе дорем ба шумо ёрдам метиҳем, лекин фарзандотона шумо ба интернат доданед, ба ятимхона доданед, илтимос надиҳед. фарзандони шумо маълум аст ки аз чашмошон мебинанд, аз чашмошон маълум аст ки онҳо ваянд. аҳад меҳрубониро медонанд, нағзи вайиро мефаҳманд. нахуд шумо тиед фарзандони шумо аҳад вай мо то ҳадди имкон дорем мо шуморо ёрдам метиҳем барои вай карданашам. мо аҳади имкон ёрдам метиҳем, лекин натиед фарзандотонро натиед, ба интернату ба ятимхона натиед гуфта вай кардам. ҳангоми мулоқоти мо бо ин зан ба ӯ занги телефонӣ шуд. занг аз Федератсияи Русия буд ки муҳоҷире мехост ба ӯ кӯмак расонад. ман паспорт надорам, ман гирифта наметавонам. апаҷон маблағи шумо ман ба мефиристонам. додари ширин ман ҳаст одаме ки ба ман боварнок аст. вай одами боварнок. хеле одамҳо ба ман хеле ёрдам доданд, через бонк пул роӣ кардам. аммо одам ман ба ҳамин инсон ман ба оварда расондагӣ дастрас кардагӣ. худованд нигаҳбонтон боша, парвардигор кардем ки аз ҳама шаҳри дурам мусофирем бо ёрдам мерасонед мана. мушкилии дигаре ки ин зан ва фарзандонаш дорад набудани шиносномаи шахсияташ аст. ҳамзамон дар байни одамони хабар гирифта буданд нафароне ки барои гирифтани ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият кӯмак намоянд. нафароне ки омаданд онҳо фитри рӯза, закот гуфта ба ман пул ёрдам доданд. фитри рӯза гуфта рӯйған, орд, биринҷ, ҳама чизҳои ваи зиндагиро ёрдам доданд.
нафароне ки омадан барои паспорт барои метриска кардан мо боз чораи инро мебинем гуфта ваъда дода гузашта рафтан. дилбари гамназарова аз чунин ранг гирифтани ҳодиса чашмдор набуд, зеро то ин вақт ӯ ба чанд ҷой муроҷиат кардааст ки ҳамааш бенатиҷа буд. бовар кунед ман аввал вай накардам, лекин ҳозир аҳад зиёд хурсандам, бисёр хурсандам. орду руғану биринҷу то ҳатра фарзандои ман гуфтам очаҷон корам наброед мешавад, худатона кор баям азоб накашидан мешавад, мана ин зимистонамона меброрем. бо духтари калоним гашта шиш ки ин зимистона меброрему. ман гуфтам до духтарам гуфтам аку корҳои вазбина ман мекунам, фақат сабук сабукҳои кор мекунем ки ҳаме қитра қитра зарра зарра об ҷамъ мешавад. гуфта бо ҳамин вая кардем, ниятоя кардем. ман аҳад хурсандам, ман аҳад шудам. ман хурсандии фарзандои худам дида то ҳоле ман худам бай карда наметавонам. мо танҳо аз хурсандӣ ва сипоси дилбари гамназарова гуфтем, аммо шодиву миннатдории кӯдаконаш аз рафтору чашмонашон маълум буд. ин гузориш собит намуд ки мардум ба мушкилоти ҳамдигар бетараф нестанд. гардиш дар зиндагии дилбар мисоли ин гуфтаҳост. гузориши Сайёра Махсумова ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти Хабар.